белград сарфи назар аз борон гирдиамои мухолифини пирӯзӣ сарвазири серб Александр Вучич дар интихоботи президентии ин кишвар идома ёфт. Се рӯзи инҷониби эътирозгарон тақозо доранд ки раиси комиссияи интихоботӣ ва радиову телевизиони миллӣ барканор шаванд. Ба қавли ҷамъомадагон дар давраи пеш аз интихобот радиову телевизиони миллӣ маъракаи тарғиби Вучичро пиёда карда буданд. Вучич бо 55% райҳо дар интихоботи президентии рӯзи якшанбе пирӯз шудааст.